як дӯстам ки дар бозори садоводи федератсияи Русия кор мекунад, ба тиҷорат машғул аст, тариқи WhatsApp бароям паём фиристода хоҳиш намуд ки аз Тоҷикистон барояш як-ду чизи лозимаро бифиристам ва гуфт ки ту харидорӣ кун, чанд сум мешавад, ман маблағашро ба кортат мегузаронам. ба ҷону дил қабул кардам ва гирифтани маблағро рад кардам, чун шахсоне ки дар зиндагӣ мову шумо дар ҳама ҳолат дар барамон меистанд, онҳоро бояд қадр кард. барояшон дунёро бояд бидиҳӣ, на танҳо як чизи кӯчакро. дархост хоҳишро қабул кардам, вале баъдан ба фикр фурӯ рафтам ки аз Тоҷикистон ман ба Федератсияи Русия чӣ гуна бор равона месозам. ҷустуҷӯ кардам, пайдо намудам ширкати Абдураҳмонро. ширкати Абдураҳмон бо мошинҳои калон фурраҳо не, балки бо Мерседес Спринтер бори мову шуморо аз Тоҷикистон ба Русия, аз Русия бошад